салом дӯстон, аз кардаи худ пушаймонам. Ман не ки ягон кори безеб накардам. Месси бо ин ҷумла ҳолати кунунии худро ба мо мефаҳмонад. Бозингери аргентин навори видеое сабт кард ки дар он аз кӯли ҳамдастагонаш узр пурсид. Дар видеои имрӯза атрофи ҳамин суҳбат мекунем. Як лайк монда навори моро то охир тамошо кунед дар бораи Месси ва ҳолати кунунии ӯ ва ҳатто ояндааш ҳамаи маълумотро пайдо карда метавонед. Мо вазъиятро хушрӯ карда мефаҳмонем. Барои ин ба канал подписатсия мекунанд дар дигар ҷо. Мо ҳам инро аз ҳар яки шумо интизорем. бозиҳои топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ дар охири мавсим дар ҷӯшу хуруш аст. Милан кӯшиш мекунад аз Латсио 3 хол ба даст орад то дар мавқеи Лигаи Чемпионҳо худро мустаҳкам намояд. Интер ба Рим сафар карда ба назди Маурино меравад. Челси дар кризис бударо бозии мушкил бо Борнмуте ки барои боқӣ мондан дар Премер Лигаи Англия мубориза бурда истодааст интизор аст. Ливерпул дар даводаи Ньюкасл ва МЮ бояд дар бозӣ бо Брентфорд 3 хол ба даст орад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунии ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Бенҷамин Павар ба дастаи Челси меравад. Ин масъала бояд тобистони соли ҷорӣ ҳал шавад. Гап сари он меравад ки худи Павар аз мавқеаш дар дастаи шаҳри Мюнхен розӣ нест. Футболбози хатти дифоъ дар мавсими ҷорӣ ба фарқ аз мавсимҳои қаблӣ камтар бозӣ кард. Дар замони Нагелсман ӯ вақти камро пайдо кард. Сабаби якум осебҳо бошанд, сабаби дуввум муносибатҳои навқадар хуби ин ду нафар мебошад. Гапҳои онҳо дар аввали мавсим гурехтанд ва бо ин сабаб мавқеи Павар дар Бавария танг шуд. Дар сармураббигии Тухел футболбози фаронсавӣ боз бештар ба майдон ворид мешавад. Чанд рӯз пеш Ҳасан Салихамиҷич, директори варзишии дастаи Бавария, бо Бенҷамин Павар суҳбати рӯбарӯ анҷом дод. Дар Бавария мехоҳанд ки шартномаи Паварро тамдид кунанд, аммо худи ин футболбоз мехоҳад чемпионат ва дастаро иваз кунад. Ба ӯ Премер Лигаи Англия хеле писанд аст. Барои ҳамин мехоҳад карьераи худро дар Англия идома диҳад. Аз Англия ба футболбози фаронсавӣ танҳо Челси таваҷҷӯҳ дорад. Шояд пас аз суҳбат бо директори варзишии Бавария, футболбози фаронсавӣ андешаи худро иваз карда карьерашро дар дастаи Бавария идома диҳад. Хулоси калон ояндаи Бенҷамин Павар норӯшан боқӣ мемонад. Масъалаи Ҷуд Беллингем ва гузариши ӯ ба дастаи Реал Мадрид ҳаллу фасл шуд. Тибқи маълумотои охир, ин ҳиматгари ҷавон аллакай ояндаи худро муайян кардааст ва мехоҳад шомили дастаи шаҳри Мадрид шавад. Мадридиё аз ин интихоби футболбози ҷавон хеле хурсанд ҳастанд. Гуфта мешавад ки Беллингем ва Реал байни ҳам аллакай масъалаи трансферро ҳал карданд. Ду ҷониб ба мувофиқа расиданд. Ҳарду ба шартҳо ва талаботҳои ҳамдигар розӣ ҳастанд. Реалро танҳо лозим аст ки масъалаи трансфери Беллингемро бо Боруссия Дормунд ҳал кунад. Боруссия Дормунд барои нимҳиматгари англис 150 миллион талаб хоҳад кард. Ба дастаи Боруссия фарқ надорад ки Беллингем ба кадом клуб мегузарад. Онҳо танҳо ҷиҳати молиявии масъаларо мебинанд. Касе пули бештар диҳад, ҳамон Беллингемро мегирад. Албатта, хоҳиши худи Ҷуд ҳам ба инобат гирифта мешавад. Агар хоҳиши нимҳиматгар ва пули талабкардаи Боруссия Дормунд бо хазинаи Реал Мадрид туғрӣ гирад, пас ҳамаи ҷонибҳо аз ин шартнома бурд хоҳанд кард. Ғайр аз Реал, боз Ливерпул ва дастаҳои дигари топи Англия ба ин бозингар таваҷҷӯҳ доранд. Аммо агар ба маълумотҳои охир бовар кунем, Беллингем маъз Реалро интихоб кардааст. Лео Месси ва ПСЖ аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. Барои чӣ мо бо боварӣ дар ин бора гуфта истодаем? Агар духтарҳо аз бачаҳо пурсанд ки шумо ба ягон кас бовар доред, мо дар ҷавоб мегӯем бале, мо ба Фабрицио Романо бовар дорем. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки ин қарори ниҳоии ҷонибҳо аст. Месси аз мавсими навбатӣ футболбози ПСЖ нахоҳад буд. Рафтани ӯ бе иҷозати ПСЖ ба Арабистони Саудӣ косаи сабру тоқати шайхҳоро лабрез кард. Рафтани Месси аз ПСЖ дар охири мавсим кори ҳалшуда ва қарори ниҳоӣ менамояд, аммо ояндаи ин футболбоз маълум нест. Маълум аст ки қаблан Лео як гала бори худро ба Барселона овард. рӯзҳои охир Лео дар Арабистони Саудӣ буд. Ояндаи ҳамлагари аргентинӣ номаълум аст. Ғайр аз Барселонаи камбағал ва Алҳилоли сарватманд, Месси метавонад ба дастаи Интер Майами равад. Дар ин бора шумо маълумот доред, аммо хабари охирин дар ин самт чунин аст. Дэвид Бекхем мехоҳад шахсан бо Месси вохӯрда ба ӯ дар мавриди проекти нави Интер Майами ки ба номи Месси рабт дорад пешниҳод намояд. ва акнун тарҷумаи суханони Месси ҳангоми узру бахшиш пурсиданд ки ба ин маънӣ аст:
ман фикр мекардам ки пас аз бозӣ як рӯзи истироҳатӣ хоҳам дошт. Ҳамеша ҳамин тавр буд. Рафтан ба Арабистони Саудӣ нақшаи пешакӣ маслиҳатшуда буд ки ман онро бекор карда наметавонистам. Аллакай як маротиба аз рафтан даст кашида будам. Ин навбат аз рӯи одамгарӣ набуд. Ман аз тамоми ҳамдастагонам узр мепурсам ва интизори он ҳастам ки клуб дар мавриди ояндаи ман чӣ қарор мебарорад. Поёни иқтибос. Бинед ки Месси аз ҳамдастагонаш узр пурсид. Аз роҳбарият танҳо интизори қарорашон аст. Месси агар мехост мегуфт ки ман аз роҳбарият, аз сармураббӣ, аз мухлисон ва аз ҳамдастагонам узр мепурсам. Ва аммо тавре аз ин видеои сабткардаи Лео маълум мешавад ба ӯ танҳо муносибати ҳамдастагон муҳим аст. Роҳбарият бигзор дар бораи ояндааш фикр кунаду тамом. Агар касе хабар надошта бошад ки гап дар бораи чист, пас ин маълумот ба шумост. Баъд аз бозӣ бо Ларьян Месси ба Арабистони Саудӣ рафт. Чунин амали Лео ба роҳбарияти ПСЖ писанд наомад ва барои ин Леоро ба муддати 2 ҳафта аз бозиҳо ва ҳайати асосӣ маҳрум карданд. Ин видео ҳам дар натиҷаи ҳамаи ин воқеаҳо сабт карда шуд. Дар интернетҳо бошад акси татуи нави Месси чарх мезанад. Он ҷо дар пои Месси рамзи Барселона кашида шудааст. Хуб, ин акс боварии мухлисони Барсаро ба баргаштани Лео бештар кард. Ҳамчунин дар масъалаи муҷозоти Месси ҳам дар таги коса нимкоса менамояд. Бархе аз мутахассисон чунин андеша доранд ки сабаби асосии ҷазо додани Месси на дар рафтани ӯ ба Арабистон, балки дар чизи дигар аст. Ин футболбоз аз имзо кардани шартномаи нав бо ПСЖ даст кашид. Ӯ мехоҳад пас аз мавсими ҷорӣ аз сафи дастаи шаҳри Париж равад. Вақтҳои охир боварии Лео ба рафтан боз бештар гардид. Ин ҳолатро дида парижиё ба ҳар баҳона акнун Мессиро ҷазо медиҳанд. Агар воқеан ҳам Лео нияти рафтан аз ПСЖ карда бошад, пас шайхони араб ӯро қабида наметавонанд. Ин ҳолати рухдода бо ҷазо ва бо видео ҷараёни рафтани Мессиро аз ПСЖ боз тезтар кард. ба ҳамин тамом. воридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.